дар ин дарс мо бо шумо тарзи аз назаргузаронии матн дар барномаро дида мебарем. ба вкладкаи вид мегузарем. тартиби аз назаргузаронии бештар истифодамешудаи матн разметка страницы мебошад. дар ҳоли ҳозир ҳам ин тартибот интихоб шудааст. дар ин тартибот ҳуҷҷатро ба саҳифаҳои алоҳида ҷудо намудан мумкин аст. инчунин нопадид ва намудор намудани ҷадвали амудӣ ва уфуқӣ бо ёрии хатчаи ишоратӣ мумкин аст. ҳангоми хатчаи ишоратиро ба эскизи гузоштан, дар тарафи чап лавҳаи амудӣ ё ба истилоҳ вертикалная панел пайдо мешавад. дар ин лавҳа нусхаи саҳифаҳо ба таври хурд ҷойгиранд. ҳар як саҳифа дар ин ҷо ҷудо карда шуданд, ки ҳангоми ба болои он пахш намудан дар майдони тарафи рости ҳуҷҷат он саҳифаро ба мо нишон медиҳад. дар ҳолати хатчаи ишоратиро ба схема документа гузоштан, дар тарафи чап майдонча пайдо мегардад, ки ҳуҷҷатро ба бобҳо ё фаслҳо ҷудо менамояд. вақт аз оне ки хатчаи ишоратиро ба схема документа мегузорем, ҳуҷҷати мо ба бобҳо ё фаслҳо ҷудо карда мешавад. ҳангоми пахш намудан ба болои ин фасл ё боб, дар тарафи дасти рост, яъне ҳамон мавзеи ҳуҷҷати мо кушода мешавад. ба тартиби аз назаргузаронии режим чтения мегзарем. дар ин тартиботи аз назаргузаронӣ дар экран миқдори ками тугмачаҳои идоракунӣ мемонанд. майдони асосии ҳуҷҷатро саҳифа бо матн дар бар мегирад. дар ин тартибот дар ҳолати истифодаи чархаки мушак ё тугмачаҳои page up ва page down саҳифаро пурра варақ зада мешавад. вақт аз оне ки тугмачаи page downро пахш мекунем, ана як саҳифа мо ба поён ҳуҷҷатро саҳифагардонӣ менамоем. агар аҳамият диҳед, ин ҷо шумораи саҳифаҳо ҳастанд. вақте ки мо page up-наро пахш мекунем, дар экрани мо саҳифаҳои 17 ва 18 намудоранд. боз як бор дигар 15, 16, 13, 14. ҳамин тавр бо пахши тугмачаҳои page up ва page down мо ҳуҷҷатро саҳифагардонӣ, яъне варақ мезанем. тартиботи режим чтенияро маҳкам менамоем. инчунин тартиботи структура ва черновик низ мавҷуд ҳастанд, ки тамоман кам истифода мешаванд. аз як тартибот ба тартиботи дигар ба воситаи тугмачаҳои дар сатри аз ҳама поёнии барнома дар тарафи рост мавҷуд буда низ гузаштан мумкин аст. манами тугмачаҳо разметка страницы, режим чтения маҳкам менамоем ва боз
тартиботҳои дигари дидани матн дар ин ҷо тугмачаҳош мавҷуд ҳастанд. ҳангоми пахш намудани ин тугмачаҳо мо метавонем аз як тартибот ба тартиботи дигар гузарем. инак дар ин дарс шумо бо тартиботҳои азназаргузаронӣ шинос гардидед. бо ҳамин дарси навбатии мо ба охир расид.